Дӯстони азиз, биёед барои боз ҳам болидарӯҳӣ рӯи саҳна мехонем Дон Жуван ва Мугамборо. Як қарз. Марҳамат. Илҳом, чаро шумо маҳз ба худ номи Мугамборо интихоб кардед? Ва Дӯстмуроджон, шумо чаро номи Дон Жуванро? Марҳамат, ба ин савол ҷавоб мегуфтед. Мо бародари як ҳамсоя дорем, аз ақл бегона, ман ҳавра тақлид кардам, тамом? Номаш Мугамбо? Не, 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 Кавгали. Ма медонем барои чӣ Дон Жуван? Дон Жуван фақат ҳамон одам буда метавона ки ҳамеша ошиқ бошад. Ку ҳамеша ошиқҳо шаргам шудаган як қарза барои ошиқҳо. Ҳамеша ошиқ бошад, касе ки санъаткор. Гапа бисёр, гапа бисёр, ки барандоро сир кунем аҷон. Як ҷаҳон ташаккур, як қарсак мезанем барандоро. Мо худмон баранда зинда бошед акаҷон. Иё баранда тихидат ранги дарандаи. Э ака. Э, ту дилу ҷигар ма хӯрдӣ. Ина овардам, чӣ гуфтанӣ? Душанбе шонҷон? Ҳо, ина Душанбе. Ба худо? Ҳо. Э, бичусини ҳама мегӯяд ки ман зани ёфтам, ман зани ёфтаги тирани мегирам, ман худам як зан ёфтам. Э, ту дилу ҷигар ма хӯрдӣ, тамоми авлодоро овардам, тамоми авлодоро овардам ки ҳамаро бигӣ. Шумо да ки дар кора? Ман ёфтам, ёфтам. Кира? Мино. Ки? Мино. Ҳамун Минои ҳофиза? О, ая мега ки Мино тара дӯст медора. Иу, мега, ҳамаро мега. Ай киҷа медонӣ ки вай тара мега? Дар бораи нахон, ман пурсидам ша. Эй, эй, ай нами Мино суҳбат накунӣ, ки нами амакиш мешава. Бахтам? О. Э? Чӣ гап худаш ман нафаҳмидам шумо чӣ гап худаш? Шумо дар ин баъд бистсолаи шумо давофизи ман нафаҳмидам. Э, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Абдуллои, Абдуллои Тоҳирӣ, а? Бале, бале, бале. Шумо чӣ гап мехӯред? Ё тоба, ай институти санъат ин хеле формаҳо қати ман нав дидам, муборак шава. Замони дига. Э, набай. Ман тара шинохтам, ту ҳамкурси маи. О, бифаҳмонед, бифаҳмонед. Ҳамин ту набудӣ ки барои ду фатир Москва мара милисада дода будӣ? Ту лекин одами хуб набудаӣ. Ҳамура мегӯм. Ҳама майли бозори Корвон пажар шуд, медонӣ? Чӣ шуд? Чӣ пажар шуд? Бозори Корвон пажар шуд, як одам сӯхт ҷура. На, баъд, баъд, давомаш, давомаш. Беморхона бурдаша. Бурданша, ҳо. Як савол, як савол. Лекин дар беморхона бурданаш 90% сӯхт аст ҳама. Хоб. Хоб. Хоб, баъд, баъд, баъд. Ҳамин беморхонада бурдаша, тамоми ҷо сӯхтагию пухтагия. Хоб. Капель папел модан, 2 рӯз пас бемор ба ҳуш омад. Хоб. Ҳама ҷо шикастагия. А, чӣ вақт? Баъд духтур гуфт ки бародар, ман хата нафаҳмидам, охи худи сӯхтагӣ майли фаҳмидам ки пажар шуда сӯхтагӣ, лекин шикастагӣ барои чия? Чӣ гуфтам? Касалӣ медонӣ чӣ гуфт? Чӣ гуфт? Гуфт, ака, аламо варунаю. Барои чӣ? Вақте гуфт ман пажар шудум, я бадбахт алои маро ба бел кушта. Бел хайзади налоша кушта. Ана ки медонӣ чӣ? Як дурӯғгӯ будааст. Як дурӯғгӯра ба мошин кормандони шӯъбаи, гӯш ки, як дурӯғгӯра сир карданд, милисо, гаишнико сир карданд. Ҳамин қадар сирш кардан, гуфт ки сирм кардан, дайром накарданд. Як як бора чор баллонум кафид. Ай мошин фуромадам, нигаҳ кардам, запаскамам кафид асту. Ин ака дурӯғгариша нигаҳ кар. Э, калат ранги кали семечка, командир, ойстага ҳамҷа ҳуй бухи иҷа солинави ай. Тамом мушан ака, шумо ҳаматон афандӣ гуфтасен, медонед дар соли 2015 чӣ хеле мода шидагиад? Ҳар як гапои модный, ҳар як гапои модный шумо ай ҷамъият 12 сол ақиб гап задаистед. Ҳоли модада медонед параболический антенна меган, медонед чӣ мешавад? Параболический антенна ба тоҷикӣ мешавад ки табақчаи фаъол. Дар ин инҷа дар болои столо холодец мондаге ку холодец. Медонед холодец чӣ мешавад? Мулоим хунук, ранги тувари милиса мулоим хунук. Дискотека медонӣ ба тоҷикӣ чӣ мешавад? Дом культураи шайтон. Як чизи дига мегӯянд ку, дар марако меран, ҳофизора мегӯянд ки рақси лезгинка мон ку, медонӣ чӣ мешавад ба тоҷикӣ? Рақси ҷинҷак, ҷинҷак. Рақси ҷинҷак, а? Велика медонӣ чӣ мешавад велик? Велика медонӣ чӣ мешавад? Шайтон ароба. Ана бо я я дар торои ҳама чӣ нависанд ку билиарда. Толори саққазание. Тоба. Хай, ҳарчи, ҳарчи, ҳамин гапои нав буромадеста. Ия майло. Афандиҳо буромада, афандӣ. Ду зубочистка, зубочистка. Ду зубочистка дар остановка дам гирифта истодагиянд ки яке як жайра мегзара. Мега ки ман ки автобуси хумонай. Бовар кун. Медонед чӣ гап шид? Я милиса хона харида. Я милиса ранги ти хона харида ҷура як моҳ пас соҳиби хонаро дида. Гуфта э бародар, ту чӣ ба хоната мада фурӯхтӣ? Ҳоҷатхоната нафурӯхтӣ. Гуфта э бача, ҳамон сексияра ҳоҷатхонаш дадуруша. Гуфта не охи биё бирем мара нишон бите. Рафта хулоса нишон додия, гуфта ки ина ванна, ина ҳоҷатхона. Милиса гуфта э ҳамин ҳоҷатхона, гуфта ҳо. Гуфта ман ира як моҳши чашма гуфта э об хӯрдестам. Аку медонӣ чӣ? Медонӣ чӣ? Як каса гуфтан ки як мусафир дар қадри як каса гуфта ки э бародар, ту чанд солае? Гуфтааст ки ман ҳазору чанд рафтагим. Гуфтааст чӣ хелӣ? Гуфтааст ман ҳазору чанд рафтагим. Гуфтааст ман тра нафаҳмидам. Гуфтааст ки мара ҳамаи мардум доим дуо мекунанд ки Худо умри дароз шуда. Гуфтааст барои чӣ? Гуфтааст ки ман тамоми Тоҷикистон қарздорам, мегӯянд Худо нигоҳ дора қарзои моро бита намбара. Як қарза ба хотири командир. Ҳамин бозори корвонда воима карда рафтисану ки як одами бузбала ранги худод. Хеле ака гишнаем, ака гишнаем. Ма омадум гуфтум ака гишнаем, хеле ҳо гишнаем. Гуфтум хай биё ман ҷота местам бира ки биё. Як чизи дига мегӯм. Қади Дусмуроҷон дарси ҳаракати саҳна ва ин анекдот ин дарси ҳаракати саҳна буд. Яке муаллим гуфт ки ҷаҳидем паридем, ҷаҳидем паридем. Дусмурод замин дар зад тилопас кард, хушаш бар рафт. Духтур омада гуфт ки ин бача гуфт ҷоғар дора, касали дилзанакай. Гуфтум кадом одаме гишна ҷоғар дора, ин касали нунзанакай. Гуфтум банависиш якум дору нунмитсин, дуюм руғамитсин. Яке нун овардан аз ҷош рост хестак. Як қазаба Дусмурод Шарифу мезанем. Барои саҳнаи нормали ки намехонем? Барои саҳна? Барандора хушона. Як қарсак барои ҳар дим бизанем, як қарсак барои ҳар дим бизанем, мада дар кор нест. Зинда бошед. Зинда бошед, сарбаланд бошед.